ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Мо имрӯз хостем ки силсила барномаҳо барои рушд додани соҳибкорӣ дар байни ҷавонон ва идора кардани вақти худ ва идора кардани маблағе ки имрӯз кор карда истодан мавзӯъ карда бошем. Албатта ҷавонони азиз, ҳозирони киромӣ, бисёр нафаро дар давраи хурдсолӣ мехоҳанд калон шаванд, шахси муваффақ шаванд, яъне шахси доро шаванд, муваффақ шаванд. лекин дар хурдӣ ягон кас орзу намекунад ки ман калон мешавам, ноком мешавам, қарздор мешавам ё дар зиндагии сарҳисобам меронд. Ҳама нафар одамон дар мактаб вақте ки таҳсил мекунад орзуҳои калон дорад. дар ин ҷо савол ба миён меояд ки барои чӣ онҳо ба орзуҳояшон намерасанд, барои чӣ ба мақсадҳояшон намерасанд, барои чӣ онҳо дар зиндагӣ не ҳама дар зиндагӣ муваффақ шуда метавонад. доираи ин мавзӯъҳо мехостем бо шумо суҳбат карда бошем. ин барномаҳои мо ақаллан барои як нафар, 10 нафар барои пешбурди зиндагиаш кӯмак кунад. мо аз ин хушҳолем. ҷавонони азиз, бинандагони муҳтарам, пеш аз ҳама мо бояд, ҳар як шахс хоҳад ки муваффақ шавад, пеш аз ҳама ӯ вақти худро бо вақти худ сару кор карда бошад, яъне вақти худро ба корҳои зарурӣ равона карда бошад. имрӯз се намуди вақт аст, се намуди кор аст. яъне дар ҳар як шахс имрӯз ҳаст корҳои муҳим аст. он корҳои муҳим он корҳое ҳаст ки як бор мекунед, бисёр бор натиҷа мегиред. яъне чӣ? имрӯз илми мисол бо компютер кор омӯхтан, як бор ёд мегиред, бисёр бор натиҷа мегиред. ё ки омӯзиши забони хориҷӣ, вақте ки шумо ёд мегиред, дар тамоми вақт чӣ мекунад? ба шумо ба зиндагӣ кӯмак мекунад. ё ин ки тиҷорат оғоз кардан, кушодани ягон мағоза, кушодани ягон хизматрасонӣ, ин ҳам бошад ба корҳои муҳим чӣ мешавад, дохил мешавад. корҳои фаврӣ мегӯянд. кадом корҳо? он корҳое ки мо ҳар рӯз бе ин корҳо наметавонем. яъне мо мехезем, шустушӯ мекунем, яъне ба кор омодагӣ мебинем, ба дарс мактаб, ба корҳои ҷамъиятӣ ба дарс омодагӣ, ин корҳои фаврӣ мегӯянд. ва имрӯз ҳаст ки корҳои номуҳиму фаврӣ набуда. бинед ки ба ҳар як кас ба худаш савол тиҳад ки имрӯз асоси вақташ ба кадом корҳо сарф шуда истодааст. имрӯз мо мебинем ки аксарияти нафар шахсиятҳо вақти худро гуфтам ки бефоида мегузаронанд, на ба манфиати худ, на ба манфиати ҷамъият. яъне онҳо чӣ кор мекунанд? бештар телевизор тамошо мекунанд, ё хоб мераванд, ё бо корҳое ки ба онҳо манфиат намеорад, ба он бисёртар вақти худро сарф мекунанд. фарқияти шахси муваффақ аз шахси муваффақ нашуда дар он аст ки шахси муваффақ вақти бештари худро ба корҳои муҳим сарф кардааст. ба кадом корҳо? яъне барои илмомӯзӣ, барои ташкили ҷойи корӣ, барои гуфтам ки забономӯзӣ, машқи бадан ва он корҳое ки шахсро муваффақ мекунад. имрӯз барои ҳар як кас мехоҳад ки муваффақ шавад, вақти худро самаранок истифода барад. имрӯз дида истода меем ки аз ҳам барои ҳамин шабакаҳои интернетӣ ҳам на ҳама аз ӯ манфиат гирифта истодааст. яъне вақти худро сарф кардааст, лекин аз он ҷо як чиз гирифта натавониста истодааст. яъне агар шумо бо шабакаҳои иҷтимоӣ низ кор карда бошед, аз ҳамон ҷо низ шумо ба худ як чизе барои зиндагӣ, барои пеш бурдани ҳаёти худ як чиз бояд гиред. барои он кӯшиш намоедтон ки имрӯз вақти худро самаранок истифода баред. яъне корҳои муҳим, корҳое ки он корҳое ки як бор шахс мекунад, бисёр бор натиҷа мегирад. як бор шахс онро меомӯзад, дар тамоми ҳаёташ ҳамон чиз ба ӯ манфиат меорад. одамое ки имрӯз дар хурдӣ орзу мекарданд ки шахси муваффақ шаванд, лекин дар зиндагӣ шахси муваффақ нашуданд, онҳо фақат вақти худро холӣ истифода бурданд, аз манфиат берун истифода бурданд. барои ҳамон имрӯз аз ҳама чизи қимат ин вақт аст.
агар шумо тавонед ки вақти худро самаранок истифода баред ба мақсади худ мерасед. имрӯз аксар ҷавонон дар назди худ мақсад гузошта наметавонанд, орзу карда наметавонанд. ина бинед ки имрӯза ҳолати шумо ин тарзи фикронии шумо дирӯза мебошад. чӣ гуна ки шумо фикронӣ кунед, чӣ гуна ки худро дар ҷамъият ҳис намоед, дигарҳо ба шумо низ чунин муносибат мекунанд, чунин шуморо қабул мекунанд. яъне имрӯз шахс, тамоми ҷавонон имрӯз аввал худро ҳамчун шахси муваффақ ҳис карда тавонад, ҳамчун шахси муваффақ худро дида тавонад. ина бинед, ҳама чиз дар зиндагӣ ду маротиба пайдо мешавад. як бор дар фикр, дуюм дафъа дар зиндагӣ. тамоми чизо ки имрӯз дар моро гирифтааст, иҳота кардааст, гӯем ин курсии нишаст, ин камера буд, ин микрофон буд, ин либос, инҳо як вақт фикри як кас буд. баъд ба зиндагӣ пайдо шуд, кори шахсиятҳоро осон кард. барои ҳамон вақте ки шумо мехоҳед муваффақ шавед, ҳамин ҳаёти худро шумо чӣ хеле ки киноро мебинед, филмҳоро, ҳамин хел шумо худатонро дида тавонед, яъне кори ҳамин нақшаи ҳаёти худро кишида тавонед. вақте ки одаманда шахсан нақшааст нест, кораш натиҷабахш нест аст. имрӯз шахс бояд он корҳоро, вақташро ба он кор сарф кунад ки ба он натиҷа дода бошад. ба худ савол диҳед ки оё ҳаррӯза кори шумо барои расидан мақсадҳои шумо ёрӣ кардост ё накардост? ҳар рӯз ба худ савол диҳед ки ҳамин рӯз ман барои пешравии ҷамъият ё пешравии худам кадом корҳоро ман иҷро кардам ки ман имрӯз ҳамин рӯзамро манфиатнок ҳисобам? ҳар як нафар бояд чунин савол дода бошад. ман баъзе вақт ба донишҷӯён низ вомехӯрам, ба баъзеашон савол-ҷавоб мекунам. бисёр ҳайратовар ки онҳо вақти қимати худ, яъне вақти донишҷӯии худро гуфтам мумкин ки беҳуда гузаронда истоданд. баъзе нафар вақте ки савол метид, саволҳои осон метид, ҷавоб дода наметавонанд. барои шахс муваффақ шудан, новобаста ба кадом кор ба шумо имрӯз машғул ҳастед, ҳамон корро дӯст дошта накор. донишҷӯ ҳастед, шумо аз қалби дид дӯст дошта ба ҳамон дарс равед, аз ҳамон дарс, аз ҳамон устодон як чиз гирифта метавонед. маҷбурӣ равед дига аз он ҷо ҳеҷ гирифта наметавонед. ё ҳамту барои вақт гузарондан, барои гирифтани диплом равед, шумо ҳеҷ гирифта наметавонед. дар давлатҳои шӯравӣ ки вақте ки мо зиндагӣ мекардем нисбатан калонсолон, агар соҳиби диплом бошед, зиндагиятон хуб мегузашт. лекин дар ҳозира шароит соҳиби ду диплом бошеду дар мутобиқ ба ҳамин рӯза талабот набошед, дар бозори меҳнат харидоргир набошед ё ҷавобгӯ набошед, шумо аз бозори меҳнат дур мемонед. имрӯз диплом нишондиҳандаи ақл нест аллакай. имрӯз шумо бояд, ҷавонони азиз, бештар ман боварӣ дорам ки ҷавонон дар ин барномаҳои моро тамошо мекунанд, бештар вақти худро самаранок истифода баред. аз ҳама давраи ин омӯзишӣ ин давраи донишҷӯӣ мебошад. давраи донишҷӯӣ кадом ҳолате ки набошед, мумкин шумо имрӯз кор карда истодед ё дар муҳоҷират ҳастед, новобаста аз он шумо имрӯз ҳама нафар имрӯз аз болои худ кор кунад. мисол имрӯз ҷавоно ҳастанд ки мисол ҳамчун усто кор мекунанд. намедонам вай сварчик ҳастами, чӣ ҳастами, шкатурчик ҳастами ё дигар соҳао ҳастами. кӯшиш кунед ки ҳамун соҳаи худро худ ба шумо рақами як шавед. кадом коре ки набошад, духтур ҳастедми, инженер ҳастедми, намедонам барномасоз ҳастедми, аллакай бозори меҳнат коргароне ки гуфтам мумкин ки корро дар дараҷаи миёна медонанд, аллакай аз чӣ карда истодааст, бозор талаб карда истодааст ки мутахассисони беҳтарин гирифта бошад. сирри муваффақ шудан дар соҳаи худ як чиз аст. ин на кам аз 1 соат ҳар рӯз нисбати касби худ, нисбати кори худ шумо аз китобҳо, аз интернет шумо бояд маълумот гиред. новобаста аз кадом шумо соҳаи кор ҳастед. дуюм сирри муваффақ шудан ин аст ки ҳар як нафар кадом
ихтисосро интихоб кард, новобоса аз ин аз ҳамун ихтисос барои худ устод пайдо кунад. Устод чӣ кор мекунад? Устод вақте ки 20 сол, 25 сол, 30 сол ҳамун гуфтам ки касба вақташро сарф кардааст, барои 2 сол, 3 сол ҳамун сирри касбашро ба шумоён медиҳад. Яъне шумо аллакай 20 соли ҳаёти худро сарфа мекунед. барои ҷавонони азиз, ҳозирони киромӣ, пеш аз ҳама вақти худро сарфанок истифода баред. Он коре ки мекунед дӯст дошта кунед ва он коре ки шумо имрӯз машғул шуда истодед, ҳар рӯз 1 соат камаш шумо дар бораи ҳамун кор маълумот пайдо карда бошед. Саломату сарбаланд бошед то барномаҳои оянда.